Ассалому алайкум, бародарои азиз, ҳама каса созен, хубен, саломатитон хуб? Пеш аз ҳама бо як дона лайка ҷиқидан ва ҳатман подписаться кардана фаромӯш намекунем. Фикрҳои худтонро дар комментария бинависем. Бародарои азиз, курси имрӯза дар ҳама банкҳои Тоҷикистон: Бонки Миллии Тоҷикистон 1000 рубл 120 сомон, Бонки Эсхат 1000 рубл 120 сомону 50 дирҳамиян, Душанбе Сити, Ҳумо ва Спитаменбонк 1000 рубл 120 сомону 50 дирҳам, аввалин бонки молиявии хурд 1000 рубл 118 сомон, Бонки байналмилалии Тоҷикистон 1000 рубл 119 сомон, Казкоммерсбонк 1000 рубл 117 сомон, Коммерсбонки Тоҷикистон 1000 рубл 115 сомон. Чӣ хеле гуфтам, бародарои азиз, лайк, подписаться ро фаромӯш намекунем. Раҳмат барои дастгиритон, ай ҳамаи шумо ман миннатдорам. Канали моро дастгирӣ мекунед.